дар назди театри мазҳакавии мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд ярмаркаи фурӯши ниҳол ва кӯчату тухмии гулу зироатҳо баргузор гардид. аз тарафи хоҷагиҳои давлатии ниҳолпарварӣ, муассисаҳои давлатии хоҷагии ҷангали вилоят, хоҷагиҳои деҳқонӣ, ниҳолпарварон ниҳолҳову дарахтон ва гулҳои ороиширо ба фурӯш бароварда буданд. дар ин рӯз харидорони зиёде барои харидорӣ кардани ниҳолҳо, дарахтон, тухмии зироатҳо ва гулҳои ороишӣ ба ярмарка ҳозир шуда, ниҳолу дарахтони дилхоҳашонро бо нархҳои дастрас харидорӣ менамуданд. сокини шаҳри Истарафшанд, деҳаи Ругунд, Султонов баид ки дар ярмарка дар қатори дигар ниҳолпарварон садҳо ниҳолу дарахтони мевадиҳандаро ба фурӯш бароварда буд, ба харидорон онро бо нархҳои дастрас мефурӯхт. тавре худи Султонов баид қайд кард, ӯ дар ин ярмарка бо ҳамроҳии ниҳолпарварони шаҳри Истарафшанд беш аз 1 миллион ниҳолу дарахтони мевадиҳандаро ба фурӯш баровардааст. ӯ гуфт: мо ҳамчун ниҳолпарвар, боғпарвар ва токпарвар ташаббусҳои созандаи сарвари давлатро ҷонибдорӣ карда, бо ин роҳ баҳри ободу зебо гардонидани шаҳрамон бо дарахтони ҳамешасабзу гулҳои ороишӣ саҳми худро мегузорем. хусусан деҳқонон аз шаҳри Истарафшанд, деҳаи Ругунд, ҷамоати Сабзистон ҳамчун ниҳолпарвар ва боғпарвар, токпарвар мебошем. деҳқонони асил ҳастем. мо дар ин ярмарки шаҳри Хуҷанд ниҳолҳои ороишӣ, ниҳолҳои мевадиҳанда ва ҳамсоҳои мевадиҳанда овардем. зиёда аз 1 миллион ниҳол зоид овардем аз шаҳри Истарафшанд. мо ҳамчун ташаббуси пешвои ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дастгирӣ карда, ҳамин ниҳолҳоро дар шаҳри Хуҷанд бо ярмарки шаҳри Хуҷанд оварда дастрас кардем. ҳамчун бо нархи муайянӣ ба фурӯш гузоштем.